шаби душанбеи 2 июл баъди 10 рӯзи ҷустуҷӯ нерӯҳои таъиноти хоси Тайланд 12 футболбози наврас ва мураббии онҳоро дар дохили ғор зиндаву саломат пайдо карданд. гурӯҳи наҷот мегӯянд ин футболбозони ҷавон дар масофаи 3 километр аз даромадгоҳи ғор ёфт шуданд ва вазъи саломатии ҳамаи онҳо хуб аст. мақомоти вилояти Чианг Рай мегӯянд, ки қабл аз интиқоли дастаи футбол аз дохили ғор табибон онҳоро муоина карданд. дирӯз мо вазъи саломатии онҳоро ба таври ғайри расмӣ ташхис кардем. аксари кӯдакон сиҳату саломатанд. баъзеҳо ҷароҳатҳои хурду реза доранд, вале вазъи ягон нафари онҳо боиси нигаронӣ нест. то ҳанӯз гурӯҳҳои наҷот аз дохили ғор оби селро берун мекунанд. 12 навраси аз 11 то 16 сола ҳамроҳ бо мураббии 25 солаашон рӯзи 23 июн ба пажӯҳиши муҷтамаи ғори Там Луанг воқеъ дар марзи Тайланд бо Мянмар рафта буданд. ҳамон рӯз баъди борону сел ғор ба як обанбор табдил ёфт, вале футболбозон бар болои яке аз теппаҳои дохили ғор пинҳон шуда мунтазири поин шудани мизони об буданд. рӯзи душанбе сарвазири Тайланд ба ҷомеаи ҷаҳонӣ барои кӯмак дар наҷоти кӯдакон ибрози сипос кард. дар ин амалиёт коршиносони Чин, Амрико, Австралия ва Британия ширкат варзиданд.